татбиқи илм дар истеҳсолот инак муаррифии боз як тадқиқоти пурраи илмӣ ва натиҷаи он дар корҳои саҳроӣ. Ин ҳам бошад аз ҷониби олимони факултети физикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. Рушди илми тоҷик, ҷалби ҷавонон ба корҳои бунёдии илмӣ ва ҳамкории олимони кӯҳнакор бо таҷриба бо ҷавонони навроҳ натиҷаи самаровари ин пажӯҳишро бармало кард, ки ҳоло мо ба чуночарои он посух мегирем. Инҷо озмоишгоҳи саҳроии хоҷагии деҳқонии Мурод аст, ки дар он коркарди се навъи растанӣ, гандум, пахта ва ҷуворимака бароҳ монда шудааст. Бо мақсади баланд бардоштани энергияи сабзиш ва инкишофи растаниҳои техникӣ бо таъсири роҳҳои физикӣ, аз ҷумла гандум, ҷуворимака ва пахта, донишҷӯён тоҷик тавонистанд, ки корҳои таҷрибавии худро сараввал дар шаҳри Томски, Федератсияи Россия ва баъдан дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди саҳроӣ ба анҷом расонанд. Корҳои таҷрибавии донишҷӯён ҳанӯз соли 2023 оғоз гардида буд ва ин навбат ҳосили сеюмро аз таҷрибаи худ онҳо интизор ҳастанд. Аспирантони курси сеюми ихтисоси биология химияи Донишгоҳи давлатии тадқиқотии шаҳри Томск, Федератсияи Россия Маҳина Солиҳова ва Абдулло Хоҷаев ва магистру доктор PhD факултети физикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Фирдавс Назиров ва Фирӯз Сафарзода дар хоҷагии деҳқонии Мурод таҷрибаи саҳроӣ гузаронданд ва инак марҳилаи сеюми корҳои саҳрои онҳо идома дорад. Корҳои илмию тадқиқотии худро аспирантону магистрони тоҷик зери роҳбарии доктори илмҳои физика математика профессор Тоҳир Хоҷазода ва доктори илмҳои физика математика профессор Ирина Корзина гузаронда истоданд. Ҳадаф аз ин иқдом дар амал татбиқ намудани дониши назариявии аспирантону магистрон ва таҳкими маърифати ихтисосии онҳо дониста мешавад. имрӯз тибқи дастури сипоришҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ки ҳамавақт дар баромадҳои худ вохӯриҳои худ бо зиёёни кишвар, олимони кишвар таъкид менамояд, ки бояд имрӯз илми тоҷик бо истеҳсолот пайваста бошад. ҳама инро ба инобат гирифта раёсаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо шартномаҳои илмии худ, ки бо донишгоҳҳои пешрафтаи кишвари Россия шартномаҳои илмӣ бастанд ва имрӯз аспирантони тоҷик дар Донишгоҳи давлатии Томски Россия кор ва фаъолият намуда истоданд ва тӯли 3 сол мешавад, ки корҳои илмии худро дар самти тухмиҳои техникии кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, навъҳои ватании Тоҷикистон кор ва фаъолият намуда истоданд. тавре ки роҳбарони илмии аспирантону магистрон иттилоъ доданд, таҷрибаи саҳрои онҳо дар марҳилаи аввал нимаи дуюми моҳи марти соли 2023 дар ин майдон, яъне ҳудуди хоҷагии деҳқонии Мурод шинода шуда буд. Тадқиқотчиён дар таҷрибаи саҳрои худ гандуми нави Наврӯз, пахтаи нави Флора ва ҷуворимака шинода буданд. Акнун баъд аз заҳмати 2 сола натиҷаи кори донишҷӯён пас аз ба даст овардани ҳосили навбатӣ бармало мегардад. ман Солиҳова Маҳина, аспиранти курси 3 донишгоҳи тадқиқотии давлатии шаҳри Томски, Федератсияи Россия тӯли 3 сол мешавад, ки бо тухмиҳои хоҷагии қишлоқ кор ва фаъолият намуда истодаем. аз он ҷумла тухми гандуми ватанӣ навъи Наврӯз, ки бо роҳҳои физикӣ таъсир намуда дар шароити саҳроӣ таҷрибаҳои худро гузаронда истодаем ва имсол кишти ҷамъбастиро кишт намудем ва умедвор ҳастем, ки натиҷаи хуб ба даст меорем. То лаҳзаи шиноидани коркарди тухмии гандум, пахта ва ҷуворимака бо разряди мония барои 4 ва 6 дақиқа таъсир карда шуда, тухмии коркардшуда дар майдони тадқиқотӣ бо гузаштани 48 соат ва 72 соат пас аз коркард бо разряди мония анҷом дода шуда буд. Дар марҳилаи сеюм бошад тухмии зироатҳо аз ҳосили марҳилаи дуюми кори таҷрибавӣ гирифта шиноида шуд ва инак дар ҳолати ҳосилдиҳӣ қарор доранд. Ҳамчунин дар соли равон донишҷӯён боз 3 нави сабзавот помидор, будринг ва қаламфури булғориро дар шароити саҳроӣ, ки қаблан онҳоро дар озмоишгоҳ бо роҳҳои физикӣ таъсир расонида буданд, киш намуданд ва онҳо дар ҳолати ҳосилдиҳӣ қарор доранд ва имсол ба ҳосил даромаданд. мо дар факултети физикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо дастгирии раёсаи донишгоҳ, яъне он ҳолати температураи заминро дар худи лабораториҳо аллакай мо муҳайё кардагиянд ва пеш аз оне ки онҳо корҳои илмии худро дар саҳро сар менамоянд, мо албатта пеш аз омадан аввал назарияи ин ё он маводро меомӯзанд, назарияи ин ё он олимои пешрафтаи дар соҳаи кишоварзӣ коркардаро меомӯзанд ва баъд аз он бори аввал таҷрибаҳои илмии худро дар лабораториҳои факултети физика мегузаронанд. баъди натиҷаҳои хуб ба даст овардан ин тухмиро соли оянда дар саҳро кишт менамоянд.
тавре ки иттилоъ дода шуд, натиҷаи кори донишҷӯёни тоҷик пас аз ҳамин марҳила муайян карда шуда, хулосаи ниҳоӣ ва қарори олимону профессорон бароварда мешавад. ҳамин гуна аспирантону магистрон зери роҳбарии устодонашон ния доранд ки натиҷаи корҳои илмию тадқиқоти худро дар асоси нақшае ки тартиб доданд бо сифат ва самари хуб ба даст оранд.